салому алайкум тамошобинони муҳтарам, мухлисон ва ҳаводорони канали мо ва алал хусус ба тамоми човандозон, паҳлавонон, аспсаворон, аспдорон, мухлисон, тамошобинон ва ҳаводорони бозиҳои пойгав ва бузкашии ҷумҳурии Тоҷикистон аз хурд то ба бузург. дар шаҳри бостонии Панҷакен қарор дорам. Намоянда аз Федератсияи бозиҳои пойгав ва бузкашии шаҳри Панҷакен саломи кулли мардуми шаҳру деҳоти Панҷакенро ба мардуми кулли Тоҷикистон мерасонам ва инчунин табрику муборакбод мекунам барои интихоб шудани раиси Федератсияи пойгав ва бозиҳои бузкашии шаҳру деҳоти Панҷакен ҳоҷи Раҳмонқул Каримовро. Табрикоти моро қабул фармоед ва хоҳиш мекунам аз ҳар якояки тамошобиноне ки имрӯзҳо моро тамошо мекунанд аз кулли ҷамоатҳову деҳаҳову шаҳру деҳоти Панҷакен ба сами тамоми паҳлавонон, мухлисон, аспдорон, аспбозон, човандозону чобуксаворон аз номи мо расонида бошед ки мо аз ҷониби раиси Федератсияи пойгав ва бузкашии шаҳри Панҷакен фармоиш гирифтем то эълон дода бошем 5 октябри соли 2025 дар деҳаи Чинори шаҳри Панҷакен аз ҷониби яке аз паҳлавонони оянда Исрофил фарзанди акои Уткур қассоб як бозии бузкашӣ ташкил карда мешавад. Марҳамат кунед ба ҳамин майдон. Нафаҳмидам нагӯед, нашунидам нагӯед. ин аст бузкашии якум, оғози бузкашиҳои соли 2025 ва 2026 дар шаҳри Панҷакен. ин бозии бузкашӣ ҳам ба ҳайси як тайёрӣ ҳамчун ба бузкашиҳои соли 2025 ва 26 ва ҳамчун як бузкашӣ ташкил карда шудагӣ аст. бехабар намонед, марҳамат кунед, мо шуморо дар майдони деҳаи Чинори шаҳри Панҷакен интизор ҳастем. ва ногуфта намонам ки имсол бениҳоят хабарҳои хуш дар самти бозиҳои бузкашӣ бениҳоят зиёд аст. беҳад бозиҳои калон дар шаҳру деҳоти Панҷакен ба нақша гирифта шудагӣ аст, ба рӯйхат гирифта шудагӣ аст. хабарҳояшро пеш хоҳам гуфт. ҳамашро якбора гуфтан он қадар лаззат наметиҳад. зиндаву саломат бошед. Ба тамоми паҳлавонону аспдорону аспбозон ва мухлисони пойгав ва бузкашӣ барору комёбиҳо насибашон гардад ва тамоми иқболу саодату сарбаландиҳо дар хонадонашон бошад. ватани мо сулҳу субот, оромӣ, тинҷӣ, ҳукмфармо бошад ва мо хурсандиҳову хушбахтиҳои худро дар ин ватани осоишта дидан гирем. зиндаву саломат бошед. Тоҷикистон ба пеш. як ҷаҳон ташаккур ки дар атрофи мо ҳастед. зинда бошед.